дар ноҳияи ҷайҳун қумсангири собиқ дасти кам 4 узви як оила ки 3 нафарашон кӯдак буданд кушта шуданд. Дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи ҷайҳун ба радиозодӣ гуфтанд ки ҳодиса субҳи 12 июн рух додааст. манбаъ афзуд ки ҳамаи онҳо узви як хонавода буданд. мақомот тафсилоти дигар намедиҳанд. сухангӯи вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ҳам гуфт ки аз ин хабар огаҳӣ дорад, вале ҷузъиёти бештар дертар нашр мешавад. бино ба иттилои манбаъҳои ғайрирасмӣ, ҳамсар ва як фарзанди дигари оила дар беморхона ҳастанд. ба иттилои корбарони радиозодӣ, ҳодиса дар деҳаи тарғоки ноҳияи ҷайҳун рух додааст ва ҳанӯз сабаби куштори мудҳиш маълум нест. ба иттилои тасдиқношуда, ҳамаи онҳоро ботабар куштанд. марди хонавода 39 сол дошта ба деҳқонӣ машғул будааст, гуфт як манбаи радиозодӣ ки аз ин ҳодиса огоҳ шудааст. ӯ навишт ки дар деҳа милисаборон аст, касеро дохил ва берун шуда намемонанд. ноҳияи ҷайҳун дар 161 километрии ҷануби тоҷикистон дар ҳудуди вилояти хатлон ва наздик ба сарҳади давлатии тоҷикистон ва афғонистон ҷойгир мебошад. аксар сокинонаш аз рӯи кишоварзӣ рӯзии худро таъмин мекунанд.